А занак тинҷими нахсен нест? Ҳамин гӯед пӯед мардак. Саҳар бағал ҳавли павлиҳоя рӯван. Ҳама ҷоҳоя тоза поза када монда пондан. Ҳамин мусрпусра партофта биём гӯ. Ҳамсоя памсояҳо мана чаловӣ паловӣ карда шиштиян. Ҳамин қитиқ питиқон ба расид. Нерв первон вайрон шуд. Ҳамин мӯи сарпарам тормораш хест. Ҳамин ҳамсоя памсояҳоя як кашида машида сар дода мондан. Худаш пудаш ба наомад. Ҳо инсон. Занак, ту инсон ме? Ту ҳамин чӯ яктига ба дубо мегӯй, дубо диламба зад ку, дилпилом набем. Даҳани ман шишта мондааст. Диламба зад ку, ми дубори гав занед. Чӯ ту намефаҳмӣ, як бор ҳамина гӯ, ман мефаҳмам як бор ба. И мардак охир чо кунам? Нерв первон ба расидан ваё. Ё, гӯш кун. Ҳамин агар ту дубори гавзане паҳтоӣ, ман туа як коса пурпур тилло падарка мекунам. Гарданбандаш, ҳалқаш, ангуштарингоша падарка мекунам туа. Фаҳмдосиме? Мардакҷон, коса посаш ки метиед ми? О, чу ман ба дила зиқ кардам мекуши ту мана. О. Ассалом. Омдидме? А? Шумо расо одамо мепоёнеди. Як соат ман шиштиям шумоя ждать кардам. Ҳамин гӯ, ман ту якта гапа гуфтам мондам. Боз ман пеши якта девушка мондам де. Ама сали дер мондам гӯ. Ҳама гӯ мо дига во намехӯрем. Сад узр. Вай намондост гӯ. Ман вай нағз мебинам, нағз мебинам. Фаҳмидими? Нағз мебинам. Зафар. А? Шумо мана ягон бор фикр накардед, не? Ман чизе мешам. Ман чизе мешам, а? Гӯр кунӣ? Ман чизе мешам. А, гуфтан ча, ту чизе меши, а? Хулас, фардо гуфтагӣ духтарба мерӣ. Номаш Камила, фаҳмдия? Ман намерам. Чӯ боаку? Номаш маъқул нашуд, буваҷон. Номаша саралба мезанем, а? Ман ту ҳайрон. О, 10 рӯз нашуде, вай номаш дигар хел мешавад. Ман ту нишон метиҳам. О, кани ту? О, инҷа биё. Номаш як сол ба як бор ном мешавад. Ассалам гӯи майлаш. Ито ҳамунам исаду биёдагар. Кай бе? 8 март бе. Гӯш кун, ваҳо одамои бо ақл, бо одоб. Фаҳмасуми? Ҳама чи пагар тайёр кардан ва кор. Гӯш кун. Мана ман омдам, ӯй кун ки ман духтарам. Мана ман омдам, чиштам. Салом. Буваҷон. Ман занаки калонки намегардам ку. Ман ти ӯй кун гуфтосиям, охи. Мана ина бе, ҳамин ошнот бо ин чӣ хел салом алейк мекунӣ ку? Ҳамунҳо бо ин салом алейкум ман бе. Фаҳмидӣ? Мана ман омдам. Аз дигар омдам, шиштам. Салом. А, ошно ту дурустми, нағзи тинҷими гаштид хоб. Одам салом намекунад, охи. Ҳа, ошнот бо гуфтид ку? Мана омдӣ шиштӣ. Ҳа? Салом. Мақсад ба гузар. Мақсад? Чӣ? Ту мана шарманда ки мекушӣ ки охир. Охир, сарама ман дугонаом ба чо мекунам? Кудума? Бачи чо кунам ман не? Ва ман зиқ. Бобиҷон, ман зиқ шуда рафтосиям. Бо чӣ ба, бо чо кард? Ин мардакама кадаги кораша бинед охи. Чӣ кард? Чӣ шуд ки? Ҳамин бачамо 5 соли син садик ба мерад. Фақат ман мебарам, ман мебиёрам. Ҳамин дина корам биромад. Ҳамина ман гуфтам ки дадоҷонаш, Илтимос, ҳамин рӯз рафта худтон гирифта биёед гӯм. Медонед ми чо кардиям? Саъдик ба рафтияну якта бачи бегонаи сари ман бардошта омдиянде. Бачи бегонаи хона боварям? Ҳа. Чӣ? Рафтияну муаллими саъдикашба гуфтиян ки муаллимаҷон, ман саросима, ҳамин любой тайёриша додан гирид, афисорамно паго гашта мебиёд ку гуфтиян. Дуза капитон, дуза одами зинда ҳайме, дуза капитон, дасташ шиканад. Капитон, одами зинда ҳайме. Ёрдам кун то одами зинда ҳайме. Хоҳарҷон, хоҳарҷон, чокат. Сумка чизона дузда рафме. Дуз, дуз, дуз. Кадом тараф? Эсими, осуме. Осуме, дуз бурафт. Зинда кориш Ҳозир, ҳозир. Я, вазмишин, сабас бой вазмишин, ҳозир мебиём. Ҳозир мебиём. Одами зинда будаст, э? Ой, ой, я, сумка. Мана, хоҳарҷон, мана сумкичитон. Мана, гиред. Раҳмат. О, ин сумки ман неку, ини ман сиёҳ буд. О, хоҳарҷон, ин аз сумкатон ду баробар қимат. Ин қиматакша бинед, ин чисти кожа. Набинед? Ина агҷо гифтӣ тозе? О, якта одам дуздомдам ку, хай. Шумо хафа нашед, гуфта дуздомдам шумо. Ҳа, ина соҳибаш чӣ? Э, шумо зиқ нашед, о соҳибашро ман мерам, о аввал тараф о бенам духтарчо мӯш аст, якчи дузда э соҳибаш мегӯ метиҳам, нафаҳмидме? Ха, майли, ҳозир мебиём, бо гап мезанем, хафа нашед, майли. Ҳа, мадак, аҳтои омда, ҷиму им, шишти, кани яку як, пули кор кардагитона як бурориш чинҷи бенач. Мана занак, пули кор кардагим. Чизе? А пул? Чун 20 сомон? Е, ама дуторчику? 20 сомон? Ман чо кунам ин 20 сомона? А ин пули? Ама охи дуторчику? А дуторамда дутта тораш айми? Ман ин якта тораш ба дод, а ман ин дуюм тораш ба дод. Е? Донам даст пианино чӣ шо мекардям, як гала мешуд пул. Чизе? А, ту дуруст ми ошно? Ҳайми, ҳайми кам кам охи гифтостон ми? А гифта шинто наз мешад. Музаффар. А, шинто, шинто наз ми, дуруст ми? Музаффар. Музаффар. А, а. Я бу тарафи ростатон ба нигоҳ кунед. Ай, унҷо ки виштаст ки? Ин тарафи рост ба гуфтосам А, шумо. өсуми, а. Ҳаминҷон дидосидни як зинаки фарбе шиштааст. Афтош ҳамихи хунук. А он даст эси мехӯраду мехӯрад. Уже дилом безур шуд. И мегӯм як сол эси хӯрдагиш немеун занак зебало.